7 апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маркази таълимии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистонро дар шаҳри Гулистони вилояти Суғд ифтитоҳ карда бо шароити таълим дар иншооти нав шинос шуданд. нахуст дар саҳни ҳавлӣ ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҳсулоти кишоварзӣ, хоҷагӣ, ёрирасони маркази таълимӣ ва намунаи сару либоси мавсимии кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот муаррифӣ карда шуд. масоҳати умумии заминҳои ин мавзеъ 4,7 гектарро ташкил дода дар масоҳати 16 садяк замин 4 гармхонаи парвариши сабзавот, лимӯ ва дар майдони 1 гектар боғи дарахтони зардолу, олуча, олу ва себ бунёд шудааст. маркази таълимӣ ва заминҳои киш дар соҳили баҳри Тоҷик дар як мавзеи дилфиреб ҷойгир мебошад. дар хоҷагии ёрирасон 10 нафар машғули кор аст. ҳосили ба дастоварда аз хоҷагии ёрирасон барои таъмини кормандони мақомот бо маводи ниёзи аввал равона карда мешавад. баъди шиносоӣ бо дастовардҳои хоҷагидорон ба президенти мамлакат намунаи сару либоси мавсимии кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартибот ки бо тарҳи миллӣ ва аврупоӣ духта мешавад муаррифӣ гардид. бояд гуфт ки бо дастгирии сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар замони соҳибистиқлолӣ тамоми сохторҳои қудратӣ ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқу тартиботи мамлакат бо сару либос, таҷҳизоти техникии низомӣ, манзили зист, ҷойҳои кории муосир ва маводи ниёзи аввал пурра таъмин мебошанд. имрӯз бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам ҷаноби олӣ маркази таълимии вазорати корҳои дохилӣ ба фаъолият дода шуд. маҳз дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ буд ки мо имрӯз дар чунин шароити беҳтару хубтар ва барои кор ва фаъолияти мо шароит муҳайё карда шудааст. мо миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонем. маркази таълимии вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Гулистон аз 4 ошёна, толорҳои машғулиятҳо, ҳуҷраҳои корӣ, 6 ҳуҷраи истироҳатӣ, ошхона ва дар саҳни ҳавлӣ аз майдончаи варзишӣ оид ба футбол иборат мебошад. акнун баъди мавриди баҳрабардорӣ қарор додани иншоот барои кормандони вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд баҳри такмили ихтисос ва омӯзиши донишҳои муосир шароити замонавӣ муҳайё гардид. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ифтитоҳи иншоотро ба кормандони мақомот муборакбод гуфта онҳоро ба хизмати содиқона бар нафъи давлату миллат ва таъмини тартиботи ҷамъиятӣ ҳидоят карданд.